бахшида ба таҷлили бошукӯи рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 24 ноябр кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, федератсияи футболи тоҷикистон ва кумитаи миллии олимпии кишвар силсила чорабиниҳои оммавӣ варзишӣ ва солибгардониро аз қабили машқи дастаҷамонаи пагоҳи рӯзӣ, марафони велосипедронӣ ва дави миллӣ таҳти унвони парчамат бодо парафшон Тоҷикистонам дар қаламрави кишвар, махсусан шаҳри Душанбе бо иштироки васеи ҷавонону варзишгарон ба нақша гирифтааст. дар шаҳри Душанбе машқи дастаҷамонаи пагоҳи рӯзӣ аз соати 6:30 то 7:30 дар саҳни шаршараи Наврӯзгоҳи пойтахт. марафони велосипедронӣ ва дави миллӣ аз гардиши майдони Тобус то Наврӯзгоҳ аз соати 12 то 14 ба масофаи 3.5 километр баргузор мегардад. ҳамватанони азиз, иштироки фаъолонаи шумо дар чорабиниҳои мазкур нишона аз арҷгузории шумо ба ин муқаддасоти миллии Тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад.